дар дарси гузашта мо бо тарзи автоматик гузоштани рақамгузорӣ дар рӯйхатҳо шинос шуда будем. дарси навбатӣ бошад оиди гузоштани маркерҳо мебошад. маркерҳо низ дар рӯйхатҳо истифода мешаванд. барои гузоштани маркер аз ин нишона истифода мебарем. ҳоло дар амал тарзи гузошта шудани маркерҳоро дида мебароем. хуб, акнун матни заруриро ҷудо мекунем ва нишонаи маркерро пахш мекунем. чӣ хеле ки мебинед маркерҳо гузошта шуд. барои иваз намудани шакли маркер ба тирчаи нишонаи маркер пахш карда маркери ба мо заруриро интихоб мекунем. хуб, саломат бошед то дарси дигар.